30 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти гуногун дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд бо 100 ятими кул аз шаҳру ноҳияҳои вилоят мулоқот намуданд. Мулоқоти сарвари давлат бо нафароне бо амри тақдир аз падару модар маҳрум монда дар меҳвари таваҷҷӯҳ ва пуштибонӣ қарор доштани ятимону ниёзмандон аз ҷониби давлату ҳукуматро бозгӯ мекунад. Муҳтарам пешвои миллат, мо ятимони кул ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум мондаем, худро ҳеҷ гоҳ танҳо ҳис намекунем. ғамхориҳои ҳамешагии падаронаи шумо ҷаноби олӣ моро ба ояндаи нек умедвор месозад. таманнои он мекунем ки умратон дароз ва ҳамеша соябони сари моён бошед. шумо падари миллат ҳастед, мо бо шумо ифтихор мекунем. мо зери пару боли шумо ҳамеша дар парвозем. зимни суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯзро ба ятимон таҳният гуфта таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини шароити хуби зиндагии онҳо пайваста чораҳои муассир меандешад. ғайри барномаҳои таълимӣ дар вақтҳои холӣ асарҳои бадиӣ хонед, китоб хонед. хондан шахсро ҷаҳонбинияшро бениҳоят васеъ мекунад, шӯрнокишро пешрафта мегардонад, аз ғаму андӯҳ берун месозад, суханвар мекунад, дониши мукаммал доштан дар кор. оянда зимоми давлатдорӣ ба дасти шумо меафтад. шумо ин ватан ва ин давлати маҳбубро соҳибӣ карданатон накун. шумо ҳифз карданатон накун. шумо бунёд карданатон накун. фаъолияти мактаб-интернатҳои ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ва таъмини шароити мусоиди будубош дар онҳо ба рӯзгори босаодату дастрасии ин қишри ҷомеа ба таҳсилоти босифат мусоидати фаъол менамояд. иброз доштанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар ҳамин ҷо ятимон аз дасти пешвои ғамхору раиятпарвар тӯҳфаҳо қабул намуданд. тӯҳфаҳо аз маҷмӯи сару либос, шириниҳо ва маблағҳои пулӣ иборат буд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз онҳо омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунарро ҷиддан тақозо карданд.